санаи 27 март дар пойтахти Ӯзбекистон шаҳри Тошканд конфронс оид ба Афғонистон бо номи раванди сулҳ, ҳамкорӣ дар соҳаи амният ва ҳамоҳанги минтақавӣ баргузор гардид. тибқи иттилои вазорати умури хориҷии Ӯзбекистон, дар корҳои форум вазирони умури хориҷии кишварҳои Осиёи Марказӣ, намояндаи махсуси котиби генералии Созмони Милали Муттаҳид оид ба Афғонистон, Тадамичи Ямамото, раиси хадамоти сиёсати хориҷии Иттиҳоди Аврупо Федерика Могерини, ҷонишини котиби давлатии Иёлоти Муттаҳидаи Амрико оид ба корҳои сиёсӣ Томас Шеннон, вазири умури хориҷии Русия Сергей Лавров иштирок варзиданд. ғайр аз ин, дар конфронс намояндагони махсус оид ба Афғонистон ва Покистон аз Бритониёи Кабир, Олмон, Итолиё, мушовири махсуси вазорати умури хориҷии Ҷопон, сафири махсуси вазорати умури хориҷии Қатар, ҳайати баландпояи НАТО, Созмони паймони амнияти дастаҷамъии Фаронса ва Аморати Муттаҳидаи Араб иштирок варзиданд. ҷолиби диққат он аст, ки дар гуфтушунид оид ба роҳ мондани вазъият дар Афғонистон дар конфронс намояндагон аз ҳаракати Толибон иштирок наварзиданд, ки оиди он дар саршавии конфронс раиси хадамоти матбуотии конфронси мазкур Шерзод Қудратхӯҷаев иттилоъ дода буд. ёдрас мекунем, ки идеяи оид ба роҳ мондани вазъият дар Афғонистон аз ҷониби Иёлоти Муттаҳидаи Амрико аввали солҳои 2010 пас аз мағлуб гаштан дар ҷанги дурандарози қӯшунҳои Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ва блоки НАТО барои хомӯш намудани муқовимати афғонӣ, хоссатан ҳаракати Толибон ба миён омада буд. ҳамин тавр, дар чорчӯбаи татбиқи нақшаи мазкур дар Қатар бо ташаббуси Иёлоти Муттаҳидаи Амрико соли 2013 намояндагии расмии ҳаракати Толибон ҳамчун майдон барои гузарондани гуфтушунидҳо ва мубодилаи асирон кушода шуда буд, ки ин дар навбати худ ба равиши раванди сулҳ ягон натиҷае наовард. пештар намояндаи расмии ҳаракати Толибон Забиҳулло Муҷоҳид якчанд маротиба изҳор намуда буд, ки то он даме, ки дар минтақаи кишвар низомиёни ғарб арзи вуҷуд доранд, оиди раванди сулҳ гуфтушунид гузаронида намешавад.